ассалому алейкум дӯстони азиз, ба канали ман хуш омадин. имрӯз мо хуруши ё ин ки винегрет омода месозем. барои мо ин чунин маҳсулотҳо лозим аст: лаблабу, сабзӣ, картошка, обпаз. лӯбиёи сурхро бегоҳ тар карда мондам. бодринг ва карами ошомидашударо илова мекунем. боз барои мо камтар равған, намак ва ягон намуди кабудӣ дар кор аст. хоҳед нимта пиёз ва себи антоновка андозед. маҳсулотҳои обпазро ба шакли чоркунҷа майда риза мекунем. бодринг ва карамро ҳам майдатар риза мекунем. пиёзро ҳам майда риза мекунем. себро ҳам низ майда риза мекунем. аввал ба болои лаблабу 3 қошиқи калон равған меандозем ва намак ва нағзакак аралаш мекунем. баъд дигар маҳсулотҳоро меандозем. ва ҳамаашро омӯхта мекунем. мана хӯриши мо тайёр шуд. ин хӯриши сабук дар фасли баҳорон ва ғизонокиаш барои саломатӣ зарур аст. раҳмат барои тамошо ва обуна шуданро аз ёд набароред.